дар доираи баргузории маҷмӯи чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ аз ҷониби гурӯҳи оперативии тафтишотии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе шабона соати 4:20 субҳ гумонбаршаванда ба дуздии кӯдаки дусола берун аз ҳудуди пойтахт муайяну дастгир ва кӯдаки навзод сиҳату саломат дарёфт гардид. ёдовар мешавем ки рӯзи 3 ноябри соли ҷорӣ тақрибан соати 15:00 ба мақомоти милитсияи шаҳри Душанбе хабари дуздида шудани кӯдаки навзоди думоҳа дар ҳудуди дармонгоҳи тиббии шаҳрӣ ворид гардид. тавре муайян гардид гумонбаршаванда ҷавонзани 29-сола Ахмедова Нигора Рустамҷоновна санаи таваллудаш 03/07/1992 зода ва истиқоматкунандаи ноҳияи Рӯдаки ҷамоати деҳоти Чортепа деҳаи Кампирқалъа буда зимни қарор дошт дар дохили дармонгоҳи тиббии шаҳрии рақамии 13 шаҳри Душанбе кӯдаки навзоди думоҳаро аз модараш барои нигоҳубини яклаҳзаина қабул ва сипас аз набудани модари кӯдак истифода намуда кӯдакро гирифта ба самти номаълум ғайб задааст. айни ҳол нисбати гумонбаршаванда Ахмедова Нигора тибқи талаботи моддаи 130 одамрабоии кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда ҷиҳати муайян намудани сабабу ҳадафҳои ҷиноятӣ ва даст доштани дигар иштирокчиён дар содир намудани ҷинояти мазкур чорабиниҳои тафтишотӣ идома доранд.